таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроққум санаи 23 августи соли 2019 бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва шарикони рушд дар шаҳри Гулистони вилояти Сухт оғоз гардида то охири соли 2023 ба анҷом мерасад. Гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. дар натиҷаи истифодаи тӯлонии таҷҳизоти асосию ёридиҳандаи нерӯгоҳи барқи обии Қайроққум кӯҳнаву фарсуда гардиданд. бо дар назардошти ин зарурати таҷдиду барқарорсозии онҳо ба миён омада буд. нерӯгоҳи барқи обии Қайроққум аз оғози фаъолияташ, яъне аз соли 1956 то ба имрӯз соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ва аҳолии кишварро бо нерӯи барқ таъмин карда барои пешрафти иқтисодиёти мамлакат саҳми арзанда гузошта истодааст. санаи 23 августи соли 2019 бо иштироки пешвои миллат ва шарикони рушд дар шаҳри Гулистони вилояти Сухт ба татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроққум оғози расмӣ бахшида шуд. маблағи умумии таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроққум дар асоси тадқиқоти гузаронидашуда тақрибан аз 180 то 200 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. пас аз анҷоми корҳои таҷдиду барқарорсозӣ иқтидори нерӯгоҳ аз 126 мегаватт ба 174 мегаватт расонида мешавад. истеҳсоли миёнаи солонаи нерӯи барқ то ба 38% афзоиш ёфта муҳлати истифодабарии таҷҳизот зиёд хоҳад шуд. нисбати ҳамин давраи соли гузашта ба 25 миллион киловатт-соат истеҳсоли нерӯи барқ зиёд шудааст ва инчунин корҳои таъмирӣ дар агрегати 2 таъмири миёна пурра ба анҷом расонида шуда, инчунин корҳои таъмирӣ дар трансформаторҳои қудратӣ ба анҷом расида шудааст ва оиди тайёрӣ ба зимистон нақши чорбинӣ ки аз чорбанд иборат аст пурра иҷро шудааст. то моҳи октябр корҳои таъмирӣ боқӣ монда, яъне дар таҷҳизотҳои ёрисони нерӯгоҳ пурра корҳо ба анҷом расида истода ва оиди зимистон гузаронӣ бо тавонои пурра ки агрегат 105 мегаватт мешавад, яъне ки агрегати 6 таҷҳиза шуда истодааст ва бо тавонои 125 мегаватт пурра бо иқтидори муайян шуда кору фаъолият мебарад. корҳои сохтмонӣ ва барқарорсозии нерӯгоҳ идома дошта, айни ҳол гидроагрегати рақами 6 таҷзия шуда истодааст. айни замон дар як қатор корҳои таъмиру барқарорсозӣ иҷро гардида ба монанди барқарорсозии кранҳои борбардор ба анҷом расидааст. мошинаи хасрубатозкунии автоматикии пунс истеҳсоли Австрия ба нерӯгоҳ дастрас карда васлу насб гардидааст. панҷараҳои хасруба ба нерӯгоҳ дастрас ва насбу васл карда шудааст. таҷҳизоти кӯҳна пурра таҷзия карда шуда, корҳои сохтмонӣ дар дастгоҳи тақсимоти пӯшиди элегазӣ оғоз карда шуда, ба монанди ин дигар корҳо рафта истодааст. тавре мутахассисон иброз медоранд, муҳлати ба анҷом расонидани таҷдиди нерӯгоҳ 57 моҳ буда то охири соли 2023 идома хоҳад ёфт. дар идомаи корҳои омодагӣ ба мавсими тирамоҳу зимистон дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Гулистон корҳои омодагӣ идома дошта то имрӯз зеристгоҳу таҷҳизоти зарурии соҳа аз таъмир бароварда шуданд. ин ҳама ба хотири он аст ки аҳолӣ дар мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 аз таъминот бо барқ танқисӣ накашанд. соли ҷорӣ тавонистем нақши чорбинӣ зимистонгузаронии соли 2021-2022 даромада оиди камбо намудани ин зезгоҳи барқӣ корбенанда хатои иловагӣ, хатои интиқоли барқи 6-10 киловолт баромада корбарӣ кардем ва худи трансформатори қудратии зезгоҳи барқи масчоҳ ки 4000 киловолт ампер буд, онро бо дастгирии бевоситаи ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ мо тавонистем ба трансформатори иқтидораш калонтар, яъне 6300 киловолт ампер иваз намуд. бо назардошти зарурати таъмир ва васлу насби симшубҳои нав, инчунин иваз намудани ноқилҳои кӯҳнаву фарсудашуда дар шаҳр ва маҳаллаҳои он, инчунин шаҳру ноҳияҳои дигари вилояти Сухт ки аз ҷониби филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Гулистон бо нерӯи барқ таъмин карда мешаванд, корҳои мавсимӣ вусъат ёфта, масъулону мутахассисони соҳа пеш аз оғози мавсими сардиҳо нақшаи худро ба анҷом расониданианд. дар зеристгоҳи барқи Қайроққум шиддаташ 35 ба 6 киловолт мебошад. аз таъмири асосӣ гузаронида ҳамаи таҷҳизотҳои барқӣ баландшиддат рангу бор карда, нуқсонҳои ҷой дошта бартараф карда, ба
мавсими тирамоҳу зимистон омода карда шудааст. дар баробари омода намудани зеристгоҳу иншооти муҳими соҳаи энергетика ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 аз ҷониби филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри гулистон бино ва ҳуҷраҳои корӣ пурра аз таъмир бароварда шуда барои фаъолияти муназзаму шабонарӯзии кормандон имконияту шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад, то ки сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандон дар тамоми фаслҳои сол ба таври зарурӣ иҷро карда шавад.